Нутистони ҳарбии сух таҳқиқи худкушии Комил Хоҷаназаров сокини ноҳияи 8 ва узви собиқи ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломиро анҷом дода барои баррасӣ ба додгоҳи ҳарбӣ фиристодааст. Хоҷаназаров соли гузашта баъди боздошту раҳоӣ аз тарафи маъмурони милисияи вилоятӣ худкушӣ кард. Як манбаъи наздик ба тафтишот рӯзи 24 май ба Радиозода гуфт, додгоҳи ҳарбии сух ба омӯзиши парванда машғул аст ва рӯзҳои наздик ба муҳокимаи он хоҳад пардохт. Ба қавли манбаъ, дар доираи парвандаи худкушии Комил Хоҷаназаров алайҳи ду корманди шуъбаи корҳои дохилии вилояти сух ва як корманди шуъбаи амнияти ноҳияи 8 бо иттиҳоми шиканҷа, ғайриқонунӣ дастгир ё ҳабс намудан ва аз ҷониби таҳқиқбаранда, муфаттиш ё суд маҷбур сохтан ба додани нишондод айб пешниҳод шудааст. Манбаъ ба далели зери муҳри махфӣ ҷараён доштани таҳқиқи парванда аз боздоштшудаҳо ном набурд, аммо гуфт як милисияи муттаҳам қабл аз боз шудани парванда фирор карда, ҳоло таҳти ҷустуҷӯ қарор дорад. Ду гумонбари дигар аз моҳи март боз ба ҳабси пешакӣ гирифта шудаанд. ҳодисаи худкушии Комил Хоҷаназарови 31 сола сокини шаҳраки Шайдон, маркази ноҳияи 8 ва узви собиқи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон баъд аз он ошкор гардид, ки навори пеш аз худкушии ӯ бо садояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. Комил Хоҷаназаров дар як навори пеш аз худкушиаш нақл кард, ки замоне дар боздошт будан шиканҷа шуд ва маъмурони милиса танҳо баъди гирифтани маблағ раҳояш карданд. Инчунин ба нақли ӯ маъмурони милиса баёноти ӯро, ки соли 2014 яъне дар замони фаъолияти қонунии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ба сафи ин ҳизб даъват шуда буд, бо зуру шиканҷа ба соли 2016 яъне пас аз як соли баста будани ин ҳизб иваз карданд. ӯ дар идома нақл кардааст, ки бо ин ҳам азобаш поён наёфт ва маъмурони милиса ҳар дафъа ба бозпурсӣ даъват карда таҳти фишору шиканҷа қарор медоданд. Пас аз сайри ин навор аввали соли равон дар интернет, мақомот ҷасади ӯро аз қабр берун ва аз нав ташхис намуданд. баъди ошкор шудани изу аломатҳои шиканҷа, парвандаи ҷиноятӣ ифтитоҳ гардид. Дар пайи ин ҳодиса Парвин Комилов, сардори шуъбаи амният дар ноҳияи 8, аз кор сабукдӯш гардид. ҳоло вазифаи ӯро муваққатан як корманди раёсати кумитаи амнияти вилояти суғд иҷро мекунад. моҳи апрел манобеъ аз боздошт ва бозпурсии 4 афсари милиса ва 2 корманди амният дар робита ба боздошту шиканҷаи Комил Хоҷаназаров хабар доданд, ки яке аз онҳо Латиф Юлдошев, масъули шуъбаи Кофткови ҷиноии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд аст. дар ҳоли ҳозир Латиф Юлдошев ҳамроҳи ду абдуршавандаи дигар, як ҳамкори собиқаш ва як корманди собиқи шуъбаи амнияти ноҳияи 8 дар боздоштгоҳи шаҳри Хуҷанд нигаҳдорӣ мешаванд. вакили дифоъ Бахтиёр Насруллоев аз ӯ ҳимоят мекунад. ӯ дар суҳбат бо Радиозодӣ рӯзи 24 май гуфт, айби шиканҷаро, ки нисбат ба зерҳимояаш эълон карданд, беасос аст ва Юлдошев дар шиканҷаи Комил Хоҷаназаров даст надошт. ин вакили дифоъ афзуд, ба сабаби махфӣ будани парванда ҷузъиёти аз ин бештаро дар ҳимояти зерҳимояаш дар толори додгоҳ баён хоҳад кард. ҳодисаи худкушии сокини ноҳияи 8 Комил Хоҷаназаров баъд аз боздошти мақомот аз камшумор мавридҳои дар шиканҷаи сокинон айбдор эълон кардани афсарони милисаву амниятӣ аст.